алмосро бо алмос мебаранд. бадбахтӣ омӯзгори хуб аст. ҷойи бехавф мубайн. худо ба он кас ёрӣ медиҳад ки худ ғами худро мехӯрад. сарватмандӣ ғуломӣ аст. сарватмандӣ бидуни саломатӣ ҳеҷ аст. бойгарӣ меравад, номи нек мемонад. моҳии калон моҳии хурдро фурӯ мебарад. сарватманд шахсест ки дӯстони зиёди бовафо дорад. киштии калон оби чуқур мехоҳад. аз даруни халта аз будаш зиёд гирифта намешавад. ҳамеша он чӣ рӯй медиҳад ки интизораш нестӣ. барзаговро аз шоху одамро аз забонаш медоранд. шароб ба дарун, ҳақиқат ба берун. дар мамлакати нобиноён шоҳ якчашма аст. агар сахӣ будан хоҳӣ, аввал одил бош. шамолро бо тур дошта намешавад. ҷанг бозии шоҳон аст. вақт табиби бузург. ҳамаи духтарон хубанд, аммо занҳои бад аз куҷо пайдо мешаванд? некии маҷбурӣ ба сипосгузорӣ намеарзад. фикри дуюм беҳтар аз фикри якум. хашм бехудшавии кӯтоҳ. андеша накарда гуфтан мисли бенишон тир андохтан аст. моҳии беҳтарин ҳам баъди 3 рӯз бӯй мекунад. аз чойи хушкшуда об кашидан бефоида аст. пул ҳам хизматгори хуб аст ва ҳам хоҷаини бад. пагоҳ тамомшавӣ надорад.